Салому алайкум, дӯстои азиз. Курси имрӯза: Алиф Банк, 1000 рубл 132 сомону 90 дирам, 100 доллар 1055 сомон. Душанбе Сити, 1000 рубл 132 сомону 90 дирам. Спитамен Банк, 1000 рубл 132 сомону 90 дирам. Орион Бонк, 1000 рубл 132 сомону 90 дирам, 100 доллар 1058 сомон. Коммерс Бонк, 1000 рубл 130 сомон, 100 доллар 1040 сомон. Хумо, 1000 рубл 132 сомону 90 дирам. Перевод ба банки Эсхата, 1000 рубл 132 сомону 90 дирам, 100 доллар 1050 сомон. Амонатбанк, 1000 рубл 132 сомону 90 дирам, 100 доллар 1050 сомон, 100 евро 1190 сомон. Бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин, бародаро, моро дастгирӣ кардан ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротонро ҳам нависед. Фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда, боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.